донишҷӯёне ки бо хоҳиши худ барои хизмат ба сафи артиш мераванд дар назар аст ки аз пардохти маблағи шартнома пурра ё 50% озод карда шаванд. дар ин бора Аюб Усмонзода, ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар нишасти хабарӣ иттилоъ дод. тибқи иттилои ректор, соли гузашта аз донишгоҳи давлатии Хуҷанд беш аз 530 нафар донишҷӯ бо хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ рафтанд. пас аз баргаштан дар навбати аввал мо онҳоро дар курсе ки таҳсил мекарданд барқарор мекунем ва имконият медиҳем ки саривақт баҳоҳояшонро гиранд. ҳозир мо нақша дорем ва агар он аз тарафи шӯрои олимон қабул шавад, мехоҳем донишҷӯи ба хидмати ҳарбӣ рафтаро агар тариқи шартномавӣ таҳсил кунад, аз пардохти маблағи шартнома пурра ё 50% озод кунем, афзуд Аюб Усмонзода. ҳамчунин чанд соли охир мақомоти гуногуни кишвар барои ҷалби ҷавонон ба сафи артиш ҳар гуна имтиёзҳо аз қабили додани замину курсҳои бозомӯзии ронандагӣ ва амсоли инҳо пешниҳод мекунанд. аммо ин маротибаи аввал аст ки ректори яке аз бузургтарин донишгоҳҳои кишвар пешниҳод дорад барои хизмати ҳарбӣ дар пардохти маблағи шартнома имтиёз пешниҳод карда шавад.